ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинои канали хонаҳои душанбе. имрӯз 5 та хона аз душанбе навор мекунем. дӯстон то охир тамошо кунед. кадомитон хоҳиши фаҳмидани нархи навои душанберо доред? Кадомитон мисол ай душанбе хонахар ҳастен? иншоалло ки навори хубай хонаҳои соз нафарое ки ай душанбе хонахар ҳастен баъри шумо навор кардем, тамошо кунед. баъдан кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен дар ҳамин ватсап маро икнед. Ба Сауду ТВ хонаҳои душанбе мақсад якчанд сайтҳода реклама карда дар фурӯш мегузорем. навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунед бачаҳо. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен? Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комнатага ҳая, 2 сотиқ замин дора. ин хона дӯстон ҳозир дар душанбе ноҳияи Фирдавсида қарор дора. 2 сотиқ 3 хона мега 560 000 мегем, бо муомилаш мекунем. рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. хонаи мо дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи ҳосилот, рӯбарӯи Қаҳрамон да қарор дора. линияи маршрути 54 дай хулоса 3 хонагай ҳамом дора. кухни дарунушда, ҳоҷатхонаи беруна. хулоса дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ заминӣ айда. одамое ки ай душанбе хонаи заминӣ кофтесен, марҳамат, ина варианти созқатиай боқимонда маълумотора занг зада бигиред дӯстон. бародари азиз, 2 этажа хонаи 2 этажа ки як 12 сотиқ замин дора. обчи 5 дар хона дора. ноҳияи Шоҳмансур дай шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, райони Шоҳмансур, кӯчаи Наманган мега. хоб савдо мешава 670 000 сомон. 2 этажа 5 комната 12 сотиқ замин дора дӯстон. ремонтош кардагӣ дараҷаи олӣ, фасон хушу замонавӣ, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. касе ки ҳамин тарафҳо ина марамат. хонаи заминӣ 2 этажаи арзон кофтесен. 670 000 дӯстон дар Душанбе ҳеҷ сум нест. чунки хай сентра ёхи ҳами тоҷикистони мо главни Душанбе ай сентрани точка нарх наво гарани қимат мешава бачаҳо. 670 рақамҳои ахираш 4 та 5 да занг зад боқимонда маълумотро бигиред. дӯстои азиз, 700 000 сомон боз хонаи назди ҳавлигӣ барои шумо. 3 комнатага ҳай, 6 сотиқ замин дора. ноҳияи Синода Душанбе дай. фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи 112 деҳаи Ҳуснобод. 6 сотиқ замин, 3 хонага, ванна, ҳоҷатхона аддена, об свети доимӣ. бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. ба ғарзи як хона чизҳоша мегирем мега. дига ҳама чизи чорааш меистад. касоне харидори серьёзи ҳастен, бо ҳамин номеро рақамҳои ахираш 2746 да занг занен, боз камтар муомила мекунем. ҳозирашда 700 000 сомонӣ. дӯстон, ай ки ҷои Душанбе то чанд сомона, чанд сотиқ, чанд квадрат хона дар корай, шумо таги видео дар комментария кунен. ҳоли шояд шава гапо ки ин хонаҳо гарани қиматае. бачаҳои азиз, нарх навои хонаҳои Душанбе бениҳоят қиматае дӯстон. квартираи фурӯшӣ баъри шумо дар этажи 18 дӯстон. масоҳати 53 квадратай 2 комнатага квартира. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 500 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ бо беҳтарин шароито, дорои лифти замонавӣ, дар доми мастерок, тирезаҳош тарафи ҳисор нигоҳ мекунад мега. ина дӯстои азиз, этажи 18 53 квадрат 500 000 сомонӣ дар доми мастерок, дорои лифти замонавӣ. ина дӯстон, 2 хонагаи хушрӯ замонавӣ ремонт кардаги дараҷаи олишқатӣ. марамат боқимонда маълумотора занг зад бигиред.
дӯстои азиз, квартираҳои фурӯшӣ аз Котлаван марҳамат. Дукомната квартира этажи 16, масоҳати 61 метри квадратӣ дар назди Ашан, шаҳри Душанбе, территорияи бозори Зелёнӣ. Ассалому алайкум. Духонагаи пурра, сетирезага, шишаҳои панорама. Котлаван кор рафтест. Анҷоми сохтмон 2.5-3 сол баъд мешавад. Пардохти пул пурра бе пешпардох. Квадратҳои калон ва майда низ дорем. Дӯстон марҳамат, ина кадомитон дар лозимай аз номи хонаҳои Душанбе метавонед ба дили пар муроҷиат бикунед. Ҳамин 61 квадрата 359 000 сомонӣ мегӯяд.